Тамос мекашанд модарон, тамос мекашанд бародарон, ки ҷаноби Мавлоно, занон ҳам таровеҳ бихонанд. Эй модар, дилам ба ҳолат месӯзад. Эй модар, чӣ гуна ту ин савол ро аз ман мекунӣ, ки оё занон ҳам таровеҳ бихонанд? Магар занон рӯзи қиёмат шафоати набиро умед надоранд? Магар занон намехоҳанд дар зери сояи арши раҳмон қарор бигиранд? Магар занон намехоҳанд дарвозаҳои ҷаннат ба рӯяшон боз бошад? Магар занон намехоҳанд, ки Аллоҳ Раббул Иззати вал Ҷалол эълон бикунад, дар рӯзи Ид ду то паём медиҳад Аллоҳ: бандагони ман, аз шумо розӣ шудам, бандагони ман, шуморо бахшидам. Ин ду то паёмро хоҳарон дарёфт намекунанд. Бадҳиҷобиҳо, беҳиҷобиҳо, саркашиҳо, нофармониҳо аз шавҳар, маъсият ва гуноҳ, тунзабониҳо, бадахлоқиҳо дар 11 моҳ. Модари гиромӣ, ин моҳро маҳкам бигир. Ҳар чӣ қадар таклиф мешавӣ, ҳар чӣ қадар ранҷ мебинӣ, бояд аз ин моҳ истифода бикунӣ. Ҳар ракат нафлش معادل фарз аст. 20 ракат таровеҳ, 20 ракат таровеҳ, 20 ракат фарз, ҳар фарз معادل 1000 ракат намози нафл аст. Як бор бигӯ Аллоҳу акбар. Азизи дили ман, хуб таваҷҷӯҳ кун. Моҳеро фиристода, ваъда медиҳад ба банда, умед медиҳад ба банда, мегӯяд: нигарон набош. Агар дар 11 моҳ талош кардӣ, ки гуноҳ накунӣ, гуноҳ кардӣ, талош кардӣ, ки парҳезгор шавӣ, нашуд, талош кардӣ, ки дигар ба самти гуноҳ наравӣ, нашуд, ман моҳеро мефиристам, бандаам. Аввал ваъдаи ман ин аст, ки дар ин моҳ шайтонро ба ғулу занҷир мекашам. Шайтон ба ғулу занҷир кашида мешавад. Чаро дӯст дорад ману туро? Чаро? Ба хотире ки 11 моҳ заиф будем, натавонистем. 11 моҳ ҳила ва баҳона кардем, шайтон намегузорад. Шайтон моро табоҳ кард, шайтон моро дар чорроҳ қарор дода, иҳотаи мо карда. Аллоҳ чӣ мега? Бандаам, нигарон набош, ман як моҳ ба номи Рамазон дорам. Ин моҳро мефиристам, дигар ба ту баҳона намемонад. Ман шайтонро ба ғулу занҷир мекашам. Ин ҳадис ҳадиси имом Бухорӣ аст. Дига ваъда: бандаам, метарсӣ аз ҷаҳаннам, тарс дорӣ, гуноҳ зиёд кардӣ, тарс дорӣ, беҳаёю бешармит зиёд шуда, тарс дорӣ, бенамозӣ зиёд кардӣ, нигарон набош, дар ин моҳ дарвозаҳои ҷаҳаннамрам баста мекунам. Ҳатто як дари дар ҷаҳаннам боз намемонад, тамоми дарҳои ҷаҳаннам баста мешавад. Фақат ва фақат бояд борони раҳмату мағфират биборад, фақат бояд борони раҳмат ва мағфират биборад. Дарҳои ҷаҳаннам баста шуд. Аллоҳ Раббул Иззат вал Ҷалол мега: бандаҳои, дар ин моҳ дарвозаҳои осмонро боз мекунам, то охири ин моҳ дарвозаҳои осмон баста намешад. Як бор хуб овози баланд бигӯ Аллоҳу акбар, як бор бигӯ алҳамдулиллоҳ, ки чӣ қадар Аллоҳ моро дӯст дорад. Хеле зиён карда, хеле табоҳ шуда, хеле барбод шуда. Он касе ки моҳи мубораки Рамазон омад, ҳанӯз инсон нашуд, моҳи мубораки Рамазон омад, ҳанӯз барнагашт, моҳи мубораки Рамазон омад, ҳанӯз тавба накарда, моҳи мубораки Рамазон омада, ҳанӯз ба самти гуноҳ дар ҳаракат аст, ҳатто фариштае аз осмон садо мезанад: я бағи алхайр ақбил. Эй касе ки дар талаби хайрӣ, эй касе ки дар талаби ризои Аллоҳ ҳастӣ, эй касе ки дар талаби мағфирати Аллоҳ ҳастӣ, ба самти Худо биё, ки моҳи раҳмату мағфират омад. Ва ё боғи шар ақсир. Эй касе ки дар талаби шарри, дар талаби гуноҳ ҳастӣ, дар талаби нофармонӣ ҳастӣ, дар талаби саркашӣ ҳастӣ, кӯтоҳ биё, бас нест. Ин як моҳ барои покӣ, ин як моҳ тамринӣ барои тақво, ин дақоиқу лаҳзаҳо сонияҳо азиз аст. Азизи ман, чӣ қадар ин моҳ моҳи муборак аст. Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: агар як мусалмон як то хурмое ба як мусалмони дигар ба ифторӣ медиҳад, як хурмо, ва ё инки хурмо надорад, як гилос об ро рафта аз тармуз мегирад, медиҳад ба дасти ин мусалмон, фақат ҳамин қадар восита шуда байни тармуз ва байни ин инсон, ки гилоси об ро бардошта омада ба як برادر مسلمانی که روزه‌دار است برایش میدهد، الله رب العزت و الجلال برش میگه به اندازه ثواب روزه همین مسلمان الله به این اجر نصیب میگرداند. چقدر لطف است، چقدر کرم است، خدا چقدر لطف کرده در حق ما. یک رکعت نفل این ماه معادل فرض است، پس هر رکعت نفلش معادل فرض است. بیا که یک نکته دیگه هم برایت بگویم. رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید ای بشریت، ای امت من، هر رکعت نماز فرض که در ماه مبارک رمضان میخوانید به اندازه 70 رکعت نماز نفل در دیگر ماه هاست. بگو الله اکبر. 70 رکعت نماز صبح چند رکعت فرض داره؟ پس کسی که این را در جماعت خوانده چقدر ثواب گرفته؟ 140 رکعت نماز فرض خوانده باشه. چقدر جفا کرده او مسلمانی که سحری میخورد، بعد میرود دوباره در بستر میخوابد، چشم خود را باز میکند که آفتاب طلوع کرد. ای جوان عزیز، من عذر میکنم. ای خواهر گرامی، ای پدر بزرگوار، عذر میکنم. قسمی که الله و پیش بندگان خودش گاهی وقت عذر میکند، بنده ام بیا، بنده ام بیا. پس این دعوتگران هم این مسئولیت را دارن. عذر میکنم، نخواب بعد از سحری، نماز جماعت صبح را از دست نده، 8 رکعت تهجد را از دست نده که ما خیلی بی وفا هستیم، ما خیلی گناه کردیم، خیلی نافرمانی کردیم، خیلی سرکشی کردیم، خیلی از الله دور خوابیدیم، خیلی خفهش کردیم. عزیز دل من، بیا در این یک ماه هم معذرت خواهی بکن از قرآن، هم معذرت خواهی کن از نبی، هم معذرت خواهی کن از الله. یک معذرت خواهی از این سه تا چیز ما قصد داریم. چرا در زندگی ما قرآن به معنای واقعیش نبوده؟ این ماه ماه قرآن است. انزل فیه القرآن، شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. ماه رمضان ماهی است که در این ماه قرآن نازل شده. پس این ماه ماه قرآن است. چقدر خیر و خوبی این ماه را خدا ماه رحمت، مغفرت، ماه نجات از جهنم، ماه نزول قرآن، ماهی که شب دارد به نام شب قدر که بیشتر از 1000 ماه عبادتش فضیلت دارد. دیگر چه قسم الله رب العزت و الجلال به ما بیان بکند؟ چه قسم الله محبت خود را به ما و شما نشان بدهد؟